салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳое мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шуданд ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 300 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаш шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яким мошини фурӯши Hyundai Next мебошад ки соли барори 1995, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика раз тамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, мошин навай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар, нархи мошин 18000 сомонӣ. барои зира гардонем 114000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 20 06 98. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даём мошини фурӯши Opel Astra G мебошад ки соли барори 6999, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика раз тамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст рӯшно ягон дард надорад, кондитсионер, мултирул, электропакет ҳамаш 100% кор мекунад. савдо дар пеши мошин. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 42000 сомонӣ. барои зира гардонем 265000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 400 01 02 03. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши Toyota Corolla мебошад ки соли барори 2007, объёми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат растамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин тоза, мошин вагона, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, харошидагӣ надорад, варидкадагӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нархи мошин 85000 сомонӣ. барои зира гардонем 537000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 553 33 27 29. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши ВАЗ 2115 мебошад ки соли барори 6 2001, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика раз тамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор, коробка, ходовои 100%, баллону 80-85%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Хуҷанд, нархи мошин 13000 сомонӣ. барои зира гардонем 82000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 50 00 33. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши Hyundai Sonata мебошад ки соли барори 6 2000, объёми мотор 2.4 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш автомат растамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст Hyundai Sonata срочно фурӯшӣ мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат, нархи мошин 43000 сомонӣ. барои зира гардонем 271000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 00 70 01. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши ВАЗ 2110 мебошад ки соли барори 6 2002, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка педачаш механика раз тамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин состояниш навай, мошин находуа, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 10500 сомонӣ. барои зира гардонем 66000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 984 01 01 07. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши ВАЗ 21099 мебошад ки соли барори 6994, объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка педачаш механика раз тамошкашидагиай. дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 7400 сомонӣ. барои зира гардонем 47000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 14 88 83. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳаштум мошини фурӯши Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6996,
объем мотора 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиб мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, мошин 100% қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 23000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 145000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 73 99 07. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. нархи мошини фурӯшӣ меваз 2107 мебошад ки соли бароришаш 2003, объем мотора 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документ то моҳи январ, мотор поли нав кардагӣ, коробка поли нав кардагӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 13900 сомонӣ ба рубли озира гардонем 88000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 55 23 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯшӣ Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объем мотора 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор нав, краска нав, пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 42000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 265000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 30 88 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшӣ Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объем мотора 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуб қарор дорад, мошин чанд бахши хобай, як аз ҳар кардагӣ тамом 4 баллон нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 38500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 243000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 00 00 18. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz E-Class мебошад ки соли бароришаш 1999, объем мотора 12, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор, коробка, хадаҳои кузов ҳамаш 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 45000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 284000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 60 06 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшӣ Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1996, объем мотора 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, савдо дар пеши мошин боз арзон мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар нархи мошин 23000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 145000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 911 01 98 90. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшӣ Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1999, объем мотора 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гази евро 4, документҳо то моҳи май. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 36000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 227000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 88 98 18. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшӣ Daewoo Matiz мебошад ки соли бароришаш 1998, объем мотора 1.1, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагӣ. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, срочно сум дар кошида мефурӯшам. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар нархи мошин 15000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 95000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 19 00 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯшӣ BMW 5 сериясе бошад ки соли бароришаш 1999, объем мотор 12, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамош кашидагӣ.
дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 45000 сомонӣ ба рубли уҷра гардонем 284000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 89 44 49. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.